соати 8 бего буд, ман соати 6 кор мебурам, то хона мерам соати 8 мешад. Мағоза мерам тарафи ваданасос тарафи северни. Мерам ҳама ҷо равшан буд. Рӯзи рӯшан, соати 8 рӯзи рӯшан, се ҷавон истодан, ҳамашон ҳамин хел ришмондагию, ҳамин хел истодан, мерам якташ медодам, ҳамин хел бағалам худаша да ман мепартояд. Ман занаки шавҳардор, фарзанд дорам. Озир ин хел кора чӣ бисёр шудагист, вале нигоҳ намекунанд ки духтар шавҳар дорад, надорад, ҳомила аст, ҳомила нест. Ин ҷиҳатҳошон нигоҳ накарда ба духтарҳо гап мепартоянд. Яташ гап додан гирифт хеле ба ман аҳамият додан нагирифтум, баъд ахорат кард. Вақте ман ӯро писия накардам, ахорат кард. Гуфт ки афти ранги ҷуки будай бо одаман писия намекунам. Ман бо ҳамин хелам аҳамият додан нагирифтум. Агар ки ваёда гап гардонем, ваё бо меоянд пишти шумо гап мезананд, бо ҳамун қати ҷанҷол сар мешавад, ҷанҷол пайдо мешавад. Худи ман ноқулай ҳис мекунам. Ба хаёлам чӣ хеле ки ман ё нодуруст либос пӯшидагӣ, ё нодуруст истодам, ё чӣ хеле ки ба онҳо ба тарзи ба ман нигоҳ кунедон гуфтагӣ ягон нағма бозӣ кардагӣ борим, худамро месӯзам, хеле ҳис мекунам. Агар ваё ба гап занед, як бори барои ваё роҳ кушода диҳед, вайҳо бисёртар гап мезананд.